Ассалому алайкум ҳаматон азиз. Нисбати хештавр дӯстии байни хештавр дар ҳадиси Пайғамбар омадаги ки агар хоҳе ки ризқу рӯзият фаровон шавад, бо хештаврат робитаатро мустаҳкам кун. Агар хоҳе ки умрат дароз шавад, бо хештаврат робитаатро мустаҳкам кун. Яъне ки умри дароз инсон 90 сол намебинад, яке аз дунё вақте ки мегذарад пур, яъне ки гуфти тоҷико ки беормон аз дунё меравад, хушҳол меравад. Барои ҳамин хештаворӣ яъне ки барои инсон бисёр чӣ мегӯянд оромӣ, хушҳолӣ, хурсандӣ меорад. Қаҳрӣ кардан инам мумкин нест бо хештавор қаҳрӣ мекунанд. Ко хеле одамо қаҳрӣ мекунанд, то чанд охир гап намезананд. Қаҳрӣ карданам дар дини ислом мумкин нест, маън аст, гуноҳ аст. Гуфти Кампир Муса Фидо ки убол аст. Одамои пеш як калимаи убол қадим ҳама чиро мефаҳмиданд. Ҳозир бисёр гапҳо насиҳатҳо мекунанд дар мисол ҳами домло, имомо мисол дар масҷидҳо дар ҳама ҷо, лекин одамҳо риоя намекунанд. Хештавориёзи акавдодар ҷанг ҷанҷол, акахоҳар ҷанг. Ина дар хешои мо якта хоҳараш шавҳараш баромадай, шавҳари дига кардай, ӯ дуюм бор шавҳар карда. Акаш гуфта ман шута мекушам. Ин хеле корҳо мешаванд. Оё ҳамин корҳо мумкине ки хоҳар шавҳар карда бо никоҳи мусалмонӣ ку ҳақ дорӣ ба ӯ ки мисол мехезӣ ман тира мекушам, ман шавҳартира мекушам. Ӯ якаш гуфта ки шавҳарта мекушам, яка дигар гуфта ки ман хоҳарро мекушам ки шӯи дуюм карда. Охир дар насиби инсон чанд бор ки боша шавҳар мекунад, чанд боре ки боша зан мегирад. Ин тақдир аз тақдир роҳи гирез нест. Тақдир насиби чизе ки боша инсон мебинад. Хоҳар шавҳар карда барош бахт бихоҳ. Ҳамин ман шавҳар якум ки кӯдакдор нашудем, ҷудо шудем, дуюм маротиба шавҳар кардам. Бародарон омадан маро тӯҳфа доданд, табрик карданд. Аз тарафи домод омадан хонаи мо, маърака кардем, тӯй кардем. Маро бо чӣ мегӯянд тӯҳфаҳо маро гирифта карданд. Дар оилаи мо хеле нест ки таи шавҳар баромадӣ, дуюм шавҳар кардӣ, ту чӣ нестӣ. И ҳама гапҳои ислом берун аст. Дар дини ислом мегӯяд ки зан ки аз шавҳар ки ҷудо шуд, тақдир насиб шуд, ҷудо шуд, ӯро ҳамчун фарзанд қабул кунед. Инам ман дар оиламон маро ҳамин қабул кардам. Варна накунед ки чӣ барои шавҳар ҷудо шудӣ. Мо бо амри тақдир ҷудо шудем. Сабаб ҷудоӣ бошад, ҷудо мешӣ. Оно як ҳамсояи хоҳари ман 50 сол зиндагӣ кардан зану шавҳар, ҷудо шуданд зану шавҳар. Ман рӯзона гуфтам чӣ бояд ҷудо шудем? Мо барвақт ҷудо шуда небудем, мо интизор доштем ки кӯдакои мо калон шаванд, бояд ҷудо мешем. Насиб боша ку дар тақдир насиб ҷудо шавӣ. Баъди 20 солам ҷудо мешӣ, баъди 50 солам, баъди 30 солам. Набоша ку ҳеҷ гоҳ ҷудо намешавӣ. Мисли падару модари ман 65 сол бо ҳам якҷо зиндагӣ мекунем. Аз дунё мегузарем. Падару модари ман 65 сол бо ҳам якҷоя зиндагӣ карданд. Инам ман 7 сол зиндагӣ кардем, кӯдакдор нашудем аз шавҳари якум. Бо амри худованд духтуро диагноз мондан ки кӯдак намешавад, ҷарроҳӣ кунед. Шавҳарам ба калон нагир. Гӯ намекунам ҷарроҳӣ, намехоҳам. Мо ҳам хел беҷанг бечӣ ҷудо шудем. Насиб ҷудоӣ бошад, як чиз сабаб мешавад, ҷудо мешавад инсон. Беҷангу ҷанҷол. Мирна и ҳам хел. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ бояд хел накунед. Хоҳар аз шавҳар баромад омада, акаи майдагӣ гуфта ман хоҳарро мекушам, акаи дуюмагӣ гуфта ки ман шавҳарта мекушам. Оё инро дар ягон миллати дига бифаҳмам, мегӯяд Тоҷикистон тамоман одамош беақл шуда ҳастанд. Нахӯр, ҳамин хеле кунем. Мо бояд ки бо муомала рафтор моҳояда одамо дар рӯи олам бояд худро нишон диҳем. Ҷангу хушунати оилавӣ дар асри 21 мисли асри сангӣ рафтеста. Феодалои Бухоро, шумо китоби киро хондагид? Мактаби кӯҳнаи Садриддини Айниро ки чӣ қадар ҷаллодои Бухоро зана мегирифтанд, да амири Бухоро меовардан, ҳамчун ғулом медоданд, ҳамчун чӣ мегӯянд хизматгор медоданд ки чӣ кора мехоҳӣ бикуша. Ҳозир ҳамин асри 21 дан иними рафторе ки ҳамин хештавораи мо кардестиянд, набироӣ бигем холам меша. Ин мисли ҳамун вай ҷаллодои Бухороа. Ба фаҳмидам момашон бухороӣ буда, ин бачае ки хеле сақати хоҳарбачаҳо. Момашон бухороӣ, генаро ҳеҷ кас адиш накарда. Гена мегӯянд ку передаётся. Яке дар дини ислом хеле нестай. Дар дини ислом мо хеле нестай ки хоҳар ки аз шавҳар баромад, ӯро қабул накунӣ, то обу рӯро резондӣ. Вай обу рӯра резондан ба аз шавҳар баромадани хоҳар намешавад. Обрӯ резондан ба ин як сухани ноҷо як инсоно мегӯяд, мисол гапи ноҷо обу рӯш мерезам хаста. Лекин бинед чӣ мешавад дар оилаҳои мо ки дар асри 21 асри пешравия. Бояд ки мо пешравӣ кунем. Бояд ки мо фикри як илма гирифтан кунем, на ин ки фикри ҷанг кардану ба қатл расондани хоҳар ки шавҳари дуюм кардӣ. Шавҳари якумаш ки нашуд, шавҳари дуюм бояд кунад. Накунад чӣ кор кунад?
به شوهر بگرده. دختر چی میگم گفت تو کمپیوتر سایت بزرگزاره گرفتینش در حال از شوهرش برو اومده 3 ماه ایدهش تمام شده در 4 ماهش اومده خواستگاری کردین گرفتینش بعد چی میگرفتگی زنک میگیرم جوش رو میگیرم نمیموننش که بیسه به شوهر به عقلی به فراستی به مدنیتی به شعورنوکی انسان است به ادبی به چی میگن این همش میدونی اساس این از خداوند دور بودن است اساس دور بودن از خداوند است اویلمه که از با خداوند مستحکم هستن قبول میکنن فرزند چگونه یکی از قبول میکنن نمیگن که تو عبور بر ریزوندی از شوهر جدا شدی نصیب تقدیر بوده میگه هیچ گم نی خواستی شوهر میکنی نخواستی نمیکنی من هم خیلی گفتن خواستی شوهر میکنی با ما شوهر کردم با این فرزند دار شدیم الحمدلله پدر مادر گفتن خوی شوهر که نخوی کاری خطایی من هم خیلی گفتم لیکن اویلو رو میبینیم یک نمود با دختر رفتار میکنه که مثل که دختر ایدیدو مواره باشه که فرزندی وای نباشه پدر مادرشون با حمایت نمیکنن ای بچه‌هاشون میترسن همین دختری که قشده ای بچه‌شون اوچش جلوم نمیشه که با بچه‌ش به خواهر تخیل نکه یه مادری من یک بار همی اقام چیزی گفت پسری من اوغوز بلند کرد مادرم گرفت برادرم همچنان جنگی کرد که تو چقدر داری دختری من اوغوز بلند میکنی اقام گفت که من کار دیگه نمیکنم اقام گفت کار من دیگه نمیکنم گفت چی گفت خیلی استی گفت پسر خواهر داد میزنی و اقام پشتی بچه‌ش گرفت بچه‌ش تربوز در زمین غلطان پشت قطیش کشید من گفتم بچه جون نکی کار اقام مثلا کار چیکار داری با بچه من کار نباشه گپ نزنی سوسکی بچه‌م خلاص گفت که بچه رحمتی گفت که تو گفت بودا که قاعد بطر قدر قیمت داره دختر من قدر قیمت نداره گفت نبینم خیلی اول بالان کنده بس دختری من فهمیدی گفت اوسا بالان نکه بخشش پرسه خواهر بخشش پرسه خواهر جون دیگه من کار نمیکنم زن باید که در اویله احترام داشته باشه خواهر است مادر است دختر است کلین است خشتامان است این نمیخواد